انظر حتى تفهم سنن الله. الأبطال لا نحني الرؤوس، إننا للمجد أرخصنا النفوس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. салом ва раҳмати Аллоҳ бар шумо бод. хуш омадед ба барномаи навбатии тарбияи ақидавӣ барои насли озодихоҳ. аз Аллоҳи таоло хоҳиш мекунам ки ба мо пирӯзӣ ато кунад ва ҳақиқатро ба воситаи забонҳои мо ба дилҳои мардум бирасонад. пас аз мавзӯъҳое ки бо шумо дар бораи он суҳбат кардем, монанди ризқ, ғалаба ва дигар мафҳумҳои муҳим, вақти он расидааст ки ба мавзӯи бигзарем ки диққати хос талаб мекунад. сухан дар бораи мафҳуме меравад ки аз қадимул айём ихтилофҳо ва гумроҳиҳои зиёде дар атрофи он вуҷуд дорад, то ҷое ки ҳатто аз замони наслҳои чоруми пас аз саҳоба, тобеин ва табаъ тобеин миёни мусалмонон ихтилофҳое рух доданд ки оқибатҳои он воқеан фоҷиавӣ буд. бисёриҳо маҳз ба сабаби нодуруст фаҳмидани ин мавзӯъ аз роҳи рост берун шуданд. мавзӯи имрӯза сифатҳои Аллоҳ хоҳад буд. бародарони азиз, бештари ихтилофҳо, фитнаҳо ва низоъҳое ки дар таърихи уммати исломӣ рух додааст, маҳз ба сабаби баҳс дар бораи сифатҳои Аллоҳ буданд. ин мавзӯъ ба майдони набард табдил ёфт ки дар он мунофиқон, аҳли бидъат ва дӯстдорони баҳсҳои беҳуда фаъол гаштанд. дар натиҷа уммати исломӣ ба равияҳо ва гурӯҳҳои гуногун тақсим шуд. аз миёни онҳо бархе дар доираи ислом боқӣ монданд, мисли аҳли асар, ашъариён ва матуридиён. аммо бархеи дигар қадам ба қадам ба канори варта наздик шуданд. онҳо ба такфири дигар мусалмонон шурӯъ карданд ва танҳо худро гурӯҳи наҷотёфта медонистанд. баъдтар ҳатто касоне пайдо шуданд ки пурра аз ислом хориҷ гардиданд. онҳо ба Аллоҳ сифатҳои махлуқотро нисбат доданд. ин амалҳо бо ташбеҳ, таҷсим ва тамсил маъруфанд, яъне монанд кардани Аллоҳ ба махлуқот. баъзеҳо боз ҳам бештар рафтанд. онҳо тасмим гирифтанд ки зоти худоро таҳқиқ кунанд. ба онҳо мегуфтанд: ин кори ҳаром аст. ақли инсон қодир нест ки зоти парвардигорро дарк кунад. ҳақ надоред дар бораи чизе сухан гӯед ки далеле бар он надоред. аммо онҳо ба хотири дифоъ аз худ мегуфтанд: на, мо зотро таҳқиқ намекунем, мо танҳо сифатҳои Аллоҳро меомӯзем. дар маҷмӯъ мо ҳақ надорем ки ин мавзӯъро сарфи назар кунем. мо ҳатман бояд онро ба таври ҷиддӣ ва амиқ баррасӣ намоем. чаро? зеро фаҳми дурусти сифатҳои Аллоҳ бисёр чизҳоро муайян мекунад. агар ин мавзӯъ ба таври равшан тавзеҳ дода нашавад, шояд касе гумроҳ шавад ва худ нафаҳмида аз доираи ислом хориҷ гардад. барои ҷилавгирӣ аз ин, мо ба ин мавзӯъ 3 барномаи пайдарпайро бахшида хоҳем кард. мо кӯшиш мекунем ки онро то ҳадде имкони формати барнома иҷозат медиҳад амиқ таҳлил намоем. уламо ва аҳли илмеро ки дар ақида эътибор доранд, роҳҳои гуногунеро барои тақсимбандии сифатҳои Аллоҳ пешниҳод карданд. баъзеҳо онро ба сифатҳои маънавӣ ва зотӣ тақсим мекунанд. гурӯҳи дигар ба сифатҳои шаръӣ ва ақлӣ, яъне он сифатҳое ки барои бархеашон далели нақлӣ аз Қуръон ва ҳадис аст ва барои дигаре далели ақлӣ. баъзеи дигар онҳоро ба нафӣ, яъне сифатҳое ки шариат инкор кардааст, ва исботӣ, сифатҳое ки собит шуданд, ҷудо мекунанд. гурӯҳи низ ҳастанд ки сифатҳоро ба 4 намуд тақсим мекунанд: сифатҳои зарурӣ, тасодуфӣ, хабарӣ ва феълӣ. боз уламоҳое ҳастанд ки сифатро аз рӯи қувват ва табиати далелҳояшон ба қатъӣ ва зоннӣ ҷудо намуданд. дар асл дар гуногун будани усулҳои тақсимбандии сифат ягон мушкиле нест. ҳар як олим, хоҳ фақеҳ бошад, хоҳ муҷтаҳид, метавонад аз истилоҳоте истифода барад ки ба назари ӯ дақиқтар ва мувофиқтар барои таҳлил мебошад ва ин амри табиӣ аст. мо низ ҳамроҳи шумо усули худро, истилоҳоти худро ва роҳи таҳлили худро дорем. аз ин рӯ, барои он ки сардаргум нашавем ва силсилаи фикрро гум накунем, мо сифатҳои Аллоҳро ба он гуна тақсим мекунем ки дарки амиқи мавзӯъро барои мо осонтар мекунад. яъне мо тақсимбандии хоси худро пешкаш хоҳем кард.
тақсим кунӣ мо ба ду гурӯҳи асосӣ ки ҳар кадоме боз ба ду зербандҳо тақсим мешаванд ташкил меёбад. Гурӯҳи аввал он чизест ки мо онро сифатҳои қатъӣ шаръӣ меномем. Ин чӣ маъно дорад? яъне сифатҳое ки барои онҳо ҳам аз лиҳози исбот ва ҳам аз лиҳози маъно далели қатъӣ вуҷуд дорад. маъмулан дар ин ҷо сухан дар бораи номҳои Аллоҳ меравад, ба монанди илоҳ ки ба сифати улуҳият ишора мекунад, роб ки ба сифати рубубият далолат мекунад, раҳмон ки ба сифати бахшоянда ишора дорад. ба ҳамин тартиб ин гурӯҳ сифатҳои зеринро дар бар мегирад: қудрат, илм, султа, ягонагӣ, бениёзӣ, қадим будан ва ғайра. ҳамаи ин сифатҳо қатъиянд, яъне собит ва ғайриинкорнашавандаанд. далелҳояшон возеҳ ва боэътимоданд ва аз ҳама муҳим ҳамаи ин сифатҳо комиланд, чунон ки шоистаи Худованд аст. илми комил, қудрати комил, султаи комил, идораи комил. мусалмонон дар тасдиқи ин сифатҳо иттифоқи назар доранд. дар миёни онҳо ихтилоф нест ва ҳар касе ин сифатҳоро инкор кунад, дар асл пояҳои имонро рад мекунад ва ба ин васила аз доираи ислом хориҷ мешавад. мисоли касе ки аз ислом хориҷ шудааст метавонад шахсе бошад ки ошкоро дар илми комили Аллоҳ шубҳа мекунад. чунин одамон дар гузашта ҳам буданд ва имрӯз низ ҳастанд. шояд ҳатто худи шумо чунин суханҳоро шунидаед. онҳо намегӯянд ман бовар надорам ки Аллоҳ ҳама чизро медонад. на, онҳо сухани худро бо дигар тарз баён мекунанд. оё медонӣ ки Қуръон дар ҳама замонҳо татбиқшаванда нест? ё Қуръон наметавонад мушкилоти замони моро ҳал кунад? ин дар асл чӣ маъно дорад? ин маънои ҳамла кардан ба илми комили Аллоҳро дорад ва ин куфри ошкор аст. ё мисоли дигар, шахсе дар раҳмати Аллоҳ шубҳа мекунад. гӯш кунед ки баъзе шарқшиносон ё афроде ки худро ҳамчун мутафаккирони исломӣ муаррифӣ мекунанд, вале дар воқеъ атеистанд мегӯянд: агар Аллоҳ шарро офарида бошад, пас чӣ гуна метавон аз раҳмати ӯ сухан гуфт? раҳмати ӯ зери шубҳа аст. чунин изҳорот куфр ва аз дин хориҷ шудан аст. агар чунин шахс пеш мусалмон буд, акнун ӯ аз ислом хориҷ шудааст. ин буд қисми аввал аз гурӯҳи якуми сифатҳои Аллоҳ. чунон ки гуфтем, он бар далелҳои қатъӣ ва равшан асос ёфтааст. ҳоло ба қисми дуюми ҳамин гурӯҳ мегузарем ки он ҳам бар далелҳои қатъӣ асос ёфтааст, вале ба амалҳои Аллоҳ дахл дорад, яъне он чизҳое ки дар ваҳй ба таври равшан ва дақиқ зикр шуданд. масалан, Аллоҳ мефармояд: ин Аллоҳ аст, парвардигори шумо, офаридгори ҳар чиз. офаридан амал аст. Аллоҳ аз онҳо розӣ шуд. розигӣ амал аст. ӯ онҳоро дӯст медорад ва онҳо ӯро дӯст медоранд. муҳаббат амал аст. ҳар оина Аллоҳ шунаванда ва бино аст. шунидан ва дидан амаланд. Аллоҳ бо Мусо ба таври ошкоро сухан гуфт. сухан гуфтан низ амал аст. аммо бо ҳамин як нуқтаро бояд қатъӣ бидонем: Аллоҳ барои анҷоми амалҳояш ба узвҳо, воситаҳо ё касе дигар ниёз надорад. ӯ шунаванда аст, аммо мо намегӯем чӣ гуна мешунавад. ӯ бино аст, вале мо ба ӯ чашм нисбат намедиҳем. ӯ гӯянда аст, вале мо суроғи тарзи гуфтанашро намекунем. мо ҳамон амалҳоро қабул мекунем ки худи Аллоҳ дар бораи онҳо хабар додааст. аммо ҳақ надорем пурсем: чӣ тавр? агар ин корро кунем, пас худро ба дигарон монанд мекунем ва ин бошад наъузу биллаҳ роҳи гумроҳист. баъзеҳо метавонанд бигӯянд: наъузу биллоҳ, Аллоҳ узвҳое дорад барои шунидан ё сухан гуфтан. аммо чунин гуфтан гумроҳии хатарнок аст, зеро ин маънои онро дорад ки шахс дар бораи зоти Аллоҳ худаш хулоса мебарорад ва ин бошад мутлақ ман аст. шариат на танҳо сухан гуфтанро дар бораи зоти Аллоҳ қатъиян ман мекунад, балки ҳатто кӯшиши омӯхтани онро низ ман мекунад. ва беш аз ин ақли инсонӣ аслан қодир нест ки зоти Аллоҳро дарк намояд. мо имон дорем: Аллоҳ сухан мегӯяд, мебинад, мешунавад ва ин ҳама бо матнҳои шаръӣ собит шудааст. аммо мо саволи чӣ гуна намегузорем. мо механизми ин амалҳоро намеомӯзем. мо на танҳо мегӯем намедонем чӣ гуна аст, балки мегӯем ба мо ҳаром аст ки кӯшиш кунем онро бидонем. ин аслан мавзӯи таҳқиқ нест. Аллоҳ офаридгор аст. ӯ розӣ мешавад, ӯ ғазаб мекунад, дӯст медорад, нафрат мекунад, мешунавад, сухан мегӯяд. ҳама ин амалҳои ӯянд ки бо далелҳои қатъӣ собит шудаанд. ҷоиз нест ки ин амалҳоро таъвил кунем, маънои дигар диҳем ё кӯшиш кунем ки дарк кунем чӣ гуна онро анҷом медиҳад.
вазифаи мо эътироф кардан, имон овардан ва дар назди ҳудуд истодан аст. мо амалҳои Аллоҳро собит медонем, аммо ба чизе ки барои мо ғайриимкон аст кӯшиш намекунем. тамошобинони гиромӣ, мо баррасии бахши аввал аз сифатҳои Аллоҳро он чӣ ки сифатҳои қатъӣ номида мешаванд ба анҷом расонидем. маҳз ҳамин чиз муҳим аст ки фаҳмида шавад. ҳар касе ки яке аз ин сифатҳоро инкор кунад, ӯ дигар мусалмон нест. ҳамчунин маън аст ки касе кӯшиш кунад ин сифатҳоро таъвил кунад, яъне маънои зоҳирӣ онҳоро ба маънои маҷозӣ тағйир диҳад. зеро ин сифатҳо бо матнҳои равшан, сареҳ ва аслии шариат исбот шуданд. дар миёни мусалмонон наметавонад ихтилоф дар бораи ин сифатҳо вуҷуд дошта бошад ва агар ихтилофе зоҳир шавад, он ғайри қобили қабул аст. зеро ҳама чиз бо далелҳои мутлақ ва бечунучаро исбот шудааст. шубҳае нест дар парвардигор будани Аллоҳ, дар рубубияти ӯ, ба меҳрубонии ӯ, дар он ки ӯ меофарад, розӣ мешавад, дӯст медорад ва ғайра. ҳама ин сифатҳо ба қисми аввал шомиланд ки тавре гуфтем ба ду бахш тақсим мешаванд. бахши аввал сифатҳои зотии Аллоҳ ки бо далелҳои қатъӣ собит шуданд. бахши дуввум аъмол ва феълҳои Аллоҳ ки бо ҳамон далелҳо бо яқин исбот шуданд. акнун тамошобинони азиз, мо ба бахши дуюми сифатҳои Аллоҳ мегузарем ки аз бахши аввал фарқ мекунад. маъз дар атрофи ҳамин гурӯҳи сифатҳо дар тӯли садсолаҳо ихтилофҳои зиёд, баҳсу мунозираҳо ва ҳатто такфир намудан сар заданд, то ҷое ки мусалмонон якдигарро кофир эълон мекарданд, танҳо ба сабаби он ки назари онҳо нисбат ба ин сифатҳо яксон набуд. чаро ин гурӯҳи сифатҳо чунин ихтилофҳо ба вуҷуд овард? зеро ин сифатҳо дар зоҳир ба сифатҳо ва аъмоли махлуқот монанди зоҳирӣ доранд. маъз дар ҳамин ҷо бояд як усули асосиро донист. лозим аст ки Аллоҳро аз махлуқот муназзаҳ бидонем, яъне офарандаро набояд ба офаридашудаҳо монанд кунем. ин ақида бо истилоҳи танзиҳ маъруф аст, яъне пок донистани Аллоҳ аз ҳар гуна ташбеҳ, яъне монандкунӣ ба махлуқот. бахши дуюми сифатҳо ба зоти Аллоҳ марбут аст, аммо аз навъи аввал бо ин фарқ мекунад ки ин сифатҳо бар далелҳои заннии шариат, яъне зикри онҳо қатъӣ нест, балки аз рӯи ҳадисҳо ва оятҳое аст ки тафсири онҳо гумонӣ аст, асос ёфтанд. ин бахш низ мисли аввалин ба ду зербахш тақсим мешавад. бахши аввал ба аъмоли Аллоҳ марбут аст, монанди Аллоҳи раҳмон бар арш боло рафт ва парвардигори ту меояд ва фариштагон саф ба саф қарор мегиранд. ё мисли он чӣ ки дар ҳадис омадааст, парвардигор таборака ва таоло ҳар шаб вақте ки сеяки охири шаб боқӣ мемонад, ба осмони поён фуруд меояд ва мефармояд: кист ки ба ман дуо мекунад то иҷобат кунам? кист ки аз ман чизе талаб мекунад то ба ӯ бидиҳам? кист ки талаби омӯзиш мекунад то ӯро биомӯзам? ин гуна феълҳо мисли боло рафт меояд, поин мефарояд, дар зоҳир ба феъли махлуқот шабоҳат доранд ва маҳз ҳамин шабоҳати зоҳирӣ боиси ихтилофҳо, баҳсҳо ва фирқа фурӯпӯшиҳои зиёд шудааст. бародарони гиромӣ, мушкилтарин нуқтаи вобаста ба ин сифатҳо ин аст ки аз назари луғавӣ онҳо ба аъмолу ҳолатҳои махлуқот монандӣ доранд. аз ин рӯ вақти як мусалмон бо чунин сифатҳои Аллоҳ рӯбарӯ мешавад, бояд пеш аз ҳама қоидаи танзиҳро ба кор барад, яъне поксозии тасаввуроти худ дар бораи Аллоҳ аз ҳар гуна шабоҳат ба махлуқот. Аллоҳи мутаол бо оятҳои муҳкам дар Қуръон мефармояд: ҳеҷ чиз ба ӯ монанд нест ва ӯ шунаванда ва бино аст. ин аст қоидаи асосӣ. ақидаи дуруст бар чунин оятҳо бино мешавад. аз замони ибтидои ислом уламои уммат таъкид мекарданд ки дар масъалаи сифатҳои шабеҳи аъмоли махлуқот бояд ҳатман Аллоҳро аз ҳама гуна тасаввуроти инсонӣ пок донист. дар ҳамин нуқта равишҳои тафсир ва фаҳми мазмунҳо гуногун мешаванд. ҳар гурӯҳ роҳи муайяни танзиҳро интихоб мекунад ва дар асоси он мазҳабҳои каломӣ шакл мегиранд. ман дар ин ҷо танҳо дар бораи мазҳабҳои эътирофшуда гап мезанам, на дар бораи онҳое ки бо ақидаҳояшон аз ислом хориҷ шуданд. масалан бархе мегуфтанд оятҳоро бояд бо маънои зоҳирияш фаҳмид ва мегуфтанд ки Аллоҳ воқеан поин мефарояд, аз як макон ба макони дигар меравад. чунин афродро уламои аҳли суннат бо номҳои ҳашавия, мушаббиҳа, муҷассима, яъне онҳое ки Аллоҳро ба махлуқот шабеҳ медонанд, мехонданд. аммо аксари уламои уммат гуфтанд ин гуна аъмол ба шаън ва зоти Аллоҳ муносиб нест, пас бояд маънои ташбеҳнок дода шавад, маъное ки шоистаи азамати ӯ бошад.
масалан фаҳмиши поин омадан чунин тафсир мешуд: фуруд омадани раҳмат, нузули амр ё фиристодани фариштагон. ин тарзи тафсир дар назди уламои чаҳор мазҳаб ва тобеин ва уламои баъдӣ қабул шуда буд. имом молик мегӯяд: нузул маънои нузули амри аллоҳро дорад. аз имом шофиӣ тавассути имом нававӣ нақл шудааст. ин ифодаи ташбеҳист ки нишонаи омодагии аллоҳ барои иҷобати дуо аст. ибни ҷавзӣ аз мазҳаби ҳанбалӣ мегӯяд: маълум аст ки мақсад фуруд омадани раҳмати аллоҳ аст. ҳатто ибни таймия таъкид дошт: дар ин ҷо фаҳми ҷисмона ва ҳаракат аз ҷои ба ҷои дигар дар назар дошта нашудааст. имоми қуртубӣ аз уламои маъруфи моликӣ гуфт: аллоҳ фариштагонро мефиристад ва ӯ ҳадисеро аз абу ҳурайра меворад ки насоӣ онро ривоят кардааст. ҳангоми боқӣ мондани сеяки охири шаб парвардигор ба осмони дунё нузул мекунад ва мегӯяд: кист ки дуо мекунад то иҷобат кунам. ибни ҳаҷари асқалонӣ низ дар китоби фатҳулборӣ суханони уламоро овардааст ки ин равишро тасдиқ мекунанд. аз он ҷо ки барномаи имрӯза шиносоии муқаддимавӣ бо мавзӯъ аст, ман қасдан мисолҳои зиёд овардам, то ки тасвири пурра ва ҳамаҷониба пайдо шавад. масалан, як мазҳаби дигар вуҷуд дорад ки пайравонаш мегӯянд: мо ин оятҳоро чунин қабул мекунем, ки чӣ гуна нозил шуданд, бидуни таъвил ё шарҳи маъно. мо аз тафсир худдорӣ мекунем, зеро худо беҳтар медонад ки чӣ чиз дар назар дошта шудааст. ин равиш ҳам аз худ набаромадааст. он асос дорад дар суханони саҳоба ва аввалини наслҳои мусалмонон, чунон ки худи имом шофиӣ низ ба ин ишора карда буд. акнун мегузарем ба гурӯҳи дуюм, дар дохили ин бахши дуввум ки сифатҳои зотии аллоҳро фаро мегирад. дар ин ҷо сухан дар бораи сифатҳое меравад ки ба зоти аллоҳ иртиботи мустақим доранд, яъне сифатҳое ки зоҳиран аъзои ҷисмро ба ёд меоранд. биёед мисолҳоро баррасӣ намоем. киштӣ зери назари мо шино мекард. ибораи зери назари мо, дасти аллоҳ болои дасти онҳо буд. ибораи дасти аллоҳ, дар ҷониби аллоҳ, ибораи ҷониби аллоҳ, рӯзе ки аз соқ кушода шавад. чунин ифодаҳо ба гӯш монанди узвҳои инсонӣ мерасанд: чашм, даст, паҳлӯ, соқ ва ғайра. аз ин рӯ дар мавриди чунин сифатҳо ҳатман лозим аст ки қоидаи танзиҳ ба кор бурда шавад, яъне фаҳми мо бояд аз ҳар гуна шабоҳат ба махлуқот пок карда шавад. бори дигар хотир расон мекунем ки асл ин аст: ҳеҷ чиз ба ӯ монанд нест ва ӯ шунаванда ва бино аст. ва боз ҳам чуноне ки дар қисми аввал баён кардем, уламои мазҳаби гуногун дар масоили калом ва ақида дар он ихтилоф доранд ки чӣ гуна танзиҳ бояд дар чунин мавридҳо татбиқ гардад. тавре ки дар оғоз гуфтам, ҳадафи мо аз ин барнома ин ёрӣ расондан ба мусалмонон дар сохтани тафаккури дуруст аст, аз ҷумла дар масири фаҳм ва омӯхтани ақида, то ақидаро ба ҳамон шевае бифаҳманд ки насли аввалини уммат, саҳоба ва тобеин пеш аз пайдоиши фалсафа ва ҷадалгароён мефаҳмиданд. мо талош дорем ба фаҳми саҳоба баргардем, аз ҷумла дар масъалаи сифатҳои худованд ва чӣ гунагӣ баён кардани онҳо аз тарафи насли аввал. дар доираи мазҳабҳои мӯътабар ва пазируфташудаи ақида дар байни аҳли суннат ва ҷамоат се равияи аслӣ фарқ карда мешаванд. якум, мазҳаби аҳли асар, маъруф бо номи аҳли ҳадис, ки намояндаи шинохтааш имом аҳмад ибни ҳамбал аст, аллоҳ раҳматаш кунад. дуюм, мазҳаби ашъариҳо, ки онро имом абулҳасани ашъарӣ асос гузоштааст. сеюм, мазҳаби мотуридия, ки онро имом абу мансури мотуридӣ поягузорӣ кардааст. ин се мактаб ҳарчанд усули кории мухталиф доранд, аммо дар ҳадаф ягонаанд: поксозии фаҳм аз нисбат додани сифатҳои махлуқот ба худованд, яъне иҷрои танзиҳ. аҳли асар бо зоҳири насҳо пойбанд буданд, вале таъкид мекарданд: мо сифатҳоро собит медонем, аммо ташбеҳ намекунем. онҳо мегуфтанд: феъле мисли болоравӣ воқеӣ аст, вале чӣ гунагии он ба аллоҳ аён аст. ашъариҳо мегуфтанд: болоравӣ бояд таъвил шавад, масалан маънои тасарруф ё тасаллут дорад. ин равишро таъвил мегӯянд, яъне таъбир ё тафсири маънавӣ. мотуридиҳо мегуфтанд: оре, болоравӣ воқеан иттифоқ афтодааст, аммо мо намедонем ки аниқ он чӣ маъное дорад. ин равишро таъфиз мегӯянд, яъне супурдани маъно ба худованд. муҳим аст бидонем ки ҳеҷ як аз ин се мактаб худашон ибтикор ба баҳс дар бораи сифатҳо накарданд, балки кор ва баҳси онҳо посух буд ба касоне ки сифатҳои худоро инкор мекарданд.
таҳриф ё таъвили ботил менамуданд. аллоҳ аз ин имомони бузург розӣ шавад ва гуноҳҳояшонро биомурзад, зеро ҳамаи онҳо бо ихлос ва сидқан талош карданд то ақидаи исломиро аз ташбиҳи махлуқот ба холиқ ҳифз кунанд. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта ба шабакаи мо обуна шавед ва наворҳои моро ба дигарон расонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.